21 чоя брезем ҳамунҷада. Ман чойи кабуд ҳозир нӯшидаистам, фикр мекунам, ки чойи кабуд ман номаш зелёный чай ку ба урусӣ, и фикр кардам, ки на самом деле гуфтам, зелёный чай, зелёный чай, как раз вақти айфони 11 Pro Max на зелёном цвети мо шумо бояд гап занем. Салом алейкум, як бори дига. Чойхӯрӣ янима и просто як шӯхияк буда, чойёро янима мемонем. Ҳозир гап мезанем дар бораи iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro Max и iPhone 11. Дирӯз мо шумо гап заданем дар бораи вообще-то харидан или истифода бурдани iPhone 11 дар корай, баъд плюс дар бораи кадомиш соза, кадомиш меша харидан, кадомиш, мисол, выгодное харидан. И дуюмаш бо чия, дар бораи чӣ гап мезанем? Дар бораи дурунаш, дар бораи качестваш и дар бораи памятош, рангош, и одамое ки X Max доштанд, дар кораишона бихаранд, и одамое ки X надоштанд, дар кораишона. Так, короче, бисёр гап чап мешаҷада, гӯш кунед внимательно. Как раз ҳамкори мо Мася ирӯз як интервю гирифтагия дар шаҳри Хирмон дар бораи iPhone 11 и iPhone 11 Pro и iPhone 11 Pro Max. Ҳозир ман шумода нишон метум. Здравствуйте! Мы представляем компанию Mobi Shop, которая находится в ЦУМе и в Ашане. Обязательно заходите. Итак, у нас новинка. Наконец-то 11 iPhone Max Pro. Представляем вашему вниманию. Это тот самый легендарный от компании Apple. Что мы имеем? У нас здесь три камеры на 8, 10 и 18 мегапикселей, которые предназначены для обычного фото, портрета и видеографии. Очень качественно снимает и умеет уникальные идеальные возможности для ведения бизнеса, дизайнерской деятельности и всего, что возможно может сделать телефон, смартфон. Сейчас мы будем спрашивать у людей, что они считают об этом супер телефоне. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы представляем вам новинку iPhone. Ну. Можете поделиться своим мнением? Вы в курсе, что вообще за аппарат? Я вообще не увлекаюсь. А какую вы компанию предпочитаете? Samsung, да, только? Вообще никакого мнения об Не, айфоне? уже 12-13 лет уже Samsung пользуюсь. Так, якум якумиш сар мекунем дар бораи iPhone X Max. И, короче, модели буд, як вақто буд, зур буд тоже, то есть то ҳозир зура, бисёриё доран ҳамира и гузашта нестам ба iPhone 11. И, короче, дар кор нест. И чия, и iPhone XR. Хай, дар бораи iPhone XR як қопча гап чап задагиян, иам дар кор нест, но телефон ничоя, экранш камак стара карда, хеле рӯшантар нишона метада, тоҷикиш бигем. Барои ҳамин фикр мекунем, ки тоже отпадает. И XX Max ай ранги золотой цвет. Окей, did you get me? Хай, и иам тоже янима меравозӣ. Так, мемуна iPhone 11 Pro. Так, iPhone 11 64, баъд бо чи, iPhone 11 ку, iPhone 11, а инааш iPhone 11. Вот вам сам экземпляр. Представляем. Как видите, три камеры, все шикарно. Что вы считаете? Вы пользуетесь айфоном или какую компанию Да, я предпочитаете? Обожаю iPhone. Да, у вас какой? У меня пока шестой. Хотите обновиться? Не знаю, посмотрю. Короче, нами се модель нав буромад: и iPhone 11, иш 11 Pro Max ай. Так, иш боша iPhone 11 Pro Max. Гигабайтошам тоже ҳар хелай ҳастай: 64, ҳастай 256, ҳастай 512. Ҳозира мегирем, ака кӯиш мекунем, мебинем, ку вазъияташ чӣ хела. iPhone 11 и эҳтиромият ба камера мешавад. Хоб, мегирем, ӯш мекунем, о мегим, нафасм дели ту худат кӣ. Ти ки худат? Бо ай ҳама муҳим чиз, ай ҳама муҳим чиз, ман ҳамин плёнкаша бисёр мегам, чӣ хел ҳуй мешава, нигоҳ кунем. Ҳозир ҳуйш мекунем. Диде? Овоза диде? Ана ки телефонча, телефончаи iPhone X Pro 64. Мо чӣ ба ин ира ҳуй кардем? Барое ки 64 на калонай, на майдай, бо ай ҳама бюджетный, как раз бо дастгирии mobishop.tg, бо инами влажный салфетко мо ҳамира кӯшиш кардем, ки бигирем, шумода обзор кунем. Мегзарем быстрый начало. Если у вас есть iPhone и iPad, поднесите её ближе, чтобы автоматически войти в учётную запись. Бисёр вақто ҳамин функсияра бисёриҳо намедонам. Вақте ки наздик мекунӣ старый телефонта, Wi-Fi боша, и ҳама данныетон ай уҷа иҷада мегзара. Так хай, Wi-Fi мемонед, сим-картара мемонед, и ҳамаш мегзара. Ку телефони ман? Иҷада то вақта быстренько ман шумода нишон тиҳем iPhone 11 чӣ хел буд. Ина диде? Бо наге ки и безепай вай хушрӯай. Файдаи ҳардуш якаю. Камакак вая се камера мондан, рангша дига кардам, весша дига кардам. Чӣ хеле ки дидестен, ба фикри ман, разницаи телефон, разницаи айфони 10 ба фикри ман беҳтарай. Ҳозир ина бибине, разницаи айфони 10 беҳтарай. Лекин дар иҷода камакак ночной режимша беҳтар кардагиян, нағзтар кардагиян, снимок боли нағзтар мегирад. И дар айфони 11 Pro Max боша, суратҳо бо камакак яркитар тофтестай. Чӣ хеле телефонча? 8 соат, фикр кунед, 8 соати зиёд шумо қатъӣ метавонед истифода баред. Мне вообще нравится Продукция Apple? Продукция Apple. Я пользуюсь и телефоном, и умными часами. Все на самом деле продвинуто. Очень, как вам сказать, он идет, конечно, в ногу со временем. Очень много интересных функций имеет для делового человека особенно. Это и почта, это и погода, это и новости. Вообще это супер. Чӣ хеле размер? Короче, ҳамун XS, ҳамун X Max, XX Max ай, но ихе нигоҳ мекунӣ, просто инҷа дар основной фишка се камера и процессор Bionic i13. Хай, дар бораи камераш гап намезанам, Smart HDR, там Deep Fusion HDR, кимчи бало қалб бало ша гап намезанем, просто як чиз гап мезанем, ки на самом деле чиз чизи соза. А так як хело уже гуфтаистанд, ки короче, 8 плюс созтара, 8 плюс гирем, ҳамун функсия ё ки XX Max. Ман любой ча гире мешавад, но якма меган, якма серма кма намедонам, серано хоҳӣ нахоҳӣ садхта гарени гирӣ, ивазш мекунӣ. Так, я знаю о его стоимости. Это главное. Вот, реально, внешний вид мне вообще никак. Я являюсь А цвет? Целевой аудиторией самсунговских моделей. Они меня полностью устраивают, что по содержанию, что То есть по вы бы не внешнему хотели виду. приобрести? Нет. Дар бораи iPhone 11, просто iPhone 11 ҳозир мо мебинем фарқиятша. О, ана ина диде, ду камераи ровна, ду камераи ровна. Ман фикр мекунам, ки имсол ай ҳама продаваемый смартфон дар соли 2019 ҳамин маз ҳамин бюджетный вариантша. Барои чӣ? Барои ки iPro вообще чӣ фарқ намекунад. Единственный фарқият ҳамин, ки и камакак ба размерш калонтара, плюс нархаш арзонтара, и сеюм чиз ҳамин, ки се камера надора, ду камера дора. Вақте ки се камера надошта боша ҳамин чиз, бине, фикр мекунам, ки тоже интересный. Одамое ки iPhone XR доранд, мехоҳанд ба ҳамин чизо алиш кунанд, совети ман: ҳеҷ алиш накунед, барои ки ҳеҷ фарқият надора. Иҷода IP 68, уф, пешингеш 67 буд, 68, плюс якчанд ҳам фарқиятҳои маленький доранд, ки незначительные. Ну, я вообще айфоном не пользуюсь, я пользуюсь телефонами компании Samsung, поэтому не знаю его характеристики какие-то. Но он интересный, там я по отзывам слышал, что там камера лучше и добавились несколько новых функций, хотя я тоже не пользуюсь айфоном. Мы как бы с нашим другом поклонники Самсунга. Ну, нужно будет еще раз как бы посмотреть, проанализировать. Я думаю, что компания iPhone выпускает очень хорошие телефоны. Я считаю его вершиной технологий Apple. Вот. Он похож на Спайдера, Спайдермена. То есть у него несколько глаз, понимаете? Он такой обалденный. Я хочу его. Каждый iPhone, он вызывал много критики. Например, когда 10 iPhone вышел, вот эта его ресничка, начали всякие мемы появляться, что это монобрыв, чисто он для таджика, вот. А этот, я не знаю, для... Ну, слушай, он смелый, очень смелый. Молодцы. Я помню у Huawei или Xiaomi, как он назывался, не помню. У них было три камеры в подряд, вот так вот в ряд. А этот вот взяли и вот так четко сделали. Я хочу новый iPhone, да. Будет возможность, я его обязательно возьму. Всё, Лет тогда через 5, наверное. Ждем Когда вас. он доступнее станет. В ЦУМе, наш магазин Моби Шоп. ЦУМ? Да, и в Ашане. Baby Shop? Моби. А, Моби Shop. Уман ман фикр маълиш кардам, буге барои чи? Барои ки ман зелёный ш бештар маъқул шид. Зелёный ш на самом деле стоит ада гирифтам, так фикри шахси ман намедонам. Баъд одамое ки мисол телефони нав гирифтаистанд, як хело Pro Max мегиранд, барои ки зарядаш бештара. А так ман акцент бисёртар дар Pro Max нест накардастам. Барои чи? Барои ки ман бисёр фарқияти кам дорад ами смартфоно, и барои гуфтам, ки не стоит ҳамин чиза як бор дига вай кардам. Яки ман барои шумо Pro Max ам ҳуй мекунам, пишча нишон метавонам, чи хеле. Вы пользуетесь iPhone? Нет, айфоном не пользуюсь. На самом деле я не слишком хорошо разбираюсь. Ну, мне кажется, хорошо он фоткает, так как вот тут даже сразу три камеры. Он, дизайн красивый, да, красивее, чем предыдущие. Вы бы хотели? А, да. Мне кажется, все хотят iPhone. Так, ин ҳози мо шумо распаковка мекунем ана телефони нава. Нигоҳ кунед, дар дасти ман в данный момент телефон iPhone X Max Pro 512 гигабайт. Ҳуиш мекунем. Анаҳа, ина ишам диде, ҳеҷ фарқ намекунад, як хела, як чиза. И шумо даже бигем, ки уха шарти бад неста, ки шумо анами қадар сапал телефона дар дастон дошта боше и шумо ира бигиред. Вы все слышали? Да. И как вам? Плита. Плит. Баъд имсол компанияи iPhone, короче, чӣ карда? Як чизи нағз кард, ки Lightning кабела Type C карда, яъне переходи ис Type C параш Lightning ай, зарядмонакаш, то есть fast charger 18 ватта или 20 ватта, 18 ватта. То есть зарядаш имсол камак тезтар мегирад, примерно як соата ё ним соат, ним соата шумо метавонед, ки зарядтона полный пурра бигиринша. Ман фикр кардам, и парашам Type C мешавад, ки лекин, к сожалению, нестай. Ҳа, как всегда, иҷада AUX надоштай, AUX Lightning надоштай, ирам тоже ничо. Хулосаи гап, документошам тоже и сол дига кардан. Аввал квадрат буд, имсол и хелӣ карданша. Хаяму севча севчай дига, сӯзаншам ҳаста, коме ки сӯзан кофта намешавад, сразу амиҷада букои нами дуруни коробкада ҳама чизош ҳаста, шар неста Андрея гав зани, сӯзан биёрата. Хулосаи гап, братан, дига бо чӣ гап занем тона? Дига ҳамаш ништаду ништа панҷай. Смартфон, хулосаи гап, қобили аплодисменти як кафкубӣ, кафкубида, дар ҳақиқат кафкубида. Apple, Apple, Apple. Хай, хулосаи гапа мехе, но бигем, ки имсол, соли 2019, Apple ягон кори гарӣ никард, не, ягон кори вай накард. И стоит ай мода харидан? Ҷавоби ман ҳамихе мешавад: не стоит ай харидан. Барои чӣ? Барое ки суми бисёр меравад. Не ки магар бигӣ, ки ман мехоҳам як чизи нав хати ознакомления кунам, стоит ай, барои чӣ не? Итог, ман мегӯям, ки гуфтанӣ будам, ки итоги мо шумо ихе меша, ки iPhone 11 фикр мекунем, ки самый наилучший вариант барои харидан. Барои чӣ ки 6,1 дюйм иконкаша, размерша и плюс архи разноцветный ранг дора. Камерашам тоже яхела, 12 мегапиксел, широкоформатный съемка, Dolby Smart HDR и ночной режим съемки. Метавонед, ки дар шави 100% бе ягон хебай съемка кунед и качество изображения нағз получать кунед. И плюс бо чӣ хуби дора? Разрешение 1728 ба 828. IPS матрицаи чӣ хеле ки буд, плюс камакак яркий-тар кардагиан экраншона. Так что 100% бюджетный вариант нест, самый лучший вариант и ман интихоб, ман фикр мекунам, ки хубтара не ки ман ҳисоби ки ман дар размери кам омада, XS да маъқултаре, барои калони бад неста. Фикр мекунам, ки iPhone Pro бигирем, барои ман беҳтарае. Ман фикр мекунам, ки Pro соза. Ман шишта фикр карда, кадомиш зура, кадомиш нағза, ҳамаш нағза. Ҳами сета модели, ки охирон вақт бировардан, соза. Просто размероша бине и нарх навоша бине, кадомиш туғри мегирад, кадом цвет, кадом дизайн, и шумо любой таша метавонед интихоб кунед. Я его еще, честно говоря, даже не видел ни разу. Вот вы видите. Как он вам на внешний вид? Ну, как и все, нормально. Окей, и что-то еще? Что-то еще? Хотели бы вы его, там, слышали о функциях? Я, честно говоря, особо, ну, так сказать, не подвержен вот такому влиянию айфона, но удобный телефон, я думаю. Окей, лучше, спасибо. чем предыдущий. Спасибо. Пожалуйста.